Салом, подписчикои азиз, хуш омадед ба канали ма, меҳмонои нави канали ма. Азо раҳмати калон ба шумо ки дастгирӣ мекунед, бо мо ҳастен. Аз ҳар яки шумо ман миннатдор ҳастам. иншоалло умедворам ки то ахира дастгирӣ мекунед. Чӣ хеле апои азизи меҳрубон дидесен. инҷа ман пиёза реза кардам, дар оби хунук гирифтам ки тезиш рава. инҷа ман помидор реза дорам. чӣ хеле дидесен, бодирингои ман уже бридагиян. бачаи ма омад уже пешаи ма қобилӣ када бодирингора брид. хай дигар илоҷ нест, ман ҳам хел бой реза кунам. дар видеои ман ҳам хел пора пора меям бодирингои ма. баъд ман свекла, чӣ хеле дидесен, дута свекларо ранги бодиринг гирдак реза мекунем. ба овқот мехӯрем, ба мазза ҳам хелам. чӣ хеле бисёр одам мо тирбшака қатӣ мешакан. свекла ба зудӣ намепаза, дер мепаза. 2 соат қариб меҷӯша. нахостум ҳам хел реза кунам, мебара созаи хӯрданш удобнее. чӣ хеле ки тирбшака қатӣ мекунан. чӣ хеле ден уҷои ма помидор бодиринга реза кардам. пиёз ма чақа мекунам, як бори дига медозам, арала мекунам, намак мепошем камтар. ба глаз мебинем чанд қа намак. чӣ хеле дидем уже ма аралакам, дар аралакан мегирам. бай паси свекла мешем. свекларо гирд мебарем. чӣ хеле хитон бихоҳед ҳам хел хай реза мекунем. кругли дупораӣ мекунем, фарқ надорад. чӣ хеле ки ба ҳамчи хитон удобнее шумода. боз иҷа ман 3 дона бодиринги сайлёниро реза мекунам. кругли. чӣ хеле дидем калои бодирингу чизои бодиринг дар шастай мо хеле харидем. бодиринг ба ҳамаи думчук шая, ба калаш бридагӣ не. ма бодирингам реза кардам. я қаламфири сальёни дигаро дар болош мебонем, насиб боша. бозам иҷа хостум мевора реза кунам, удобнитаре барои кӯдако. коми шайко мефоред, ам гирифта хӯрда мерава. чӣ хеле ки нав мебарӣ мебонӣ. ба фикри ман хеле удобнее. хонаи кӯдаки майдадор ам коми шафорит мегира мехӯра. дига иша биёр, иша бибир гуфта наместа. барои ҳамин ман хел баридам мевара. апои меҳрубон ако дастгирӣ кунем, видеои маро то ахира тамошо кунем. ҳазор раҳмати калон ки дастгирӣ мекунем. дар иҷа ман лимона бридесам. дар лимонгирак мехоҳам бигирам. касе ки лимончой мефорад, лимон медозад, мехӯра чойи қатӣ. намихел апои азиз, имрӯзи видеои мо айми кухонӣ сар шид. ай салата мевагӣ ва намхел чизо сар мешавад. умедворам апои азиз дастгирӣ мекунем, тамошо кунем видеои мара. акнун инҷа мо обед мекунем. салатаро тайёр кардам. хостум ма овқот овар дорам. соуси овдор ба гӯшти мирғ. гӯштои мирғе ки мо мехарем ҳалол навиштагиян. дар магазин мо ҳаста ҳалол. мо аяму мирғҳо мехарем. бисёр меган ҳаромаи хелу хел. намедонам навиштагия ҳалол. хай соуси овдор кардем. хавоси пирне овдорак. марҳамат апои азиз, ховарони азиз, ба хонаи мо меҳмон шавед.
якҷо абед мекунем бо иштиёитон. азо раҳмати калон ки шумо бо мо буден, дастгирӣ мекунен. иншоалло умедворам худованди меҳрубон аз ҳар яки мо шумо розӣ бошад. дар паноҳи Алло бошед. бозам салом апои азиз, ховарони азиз. имрӯз рӯзи дигар аст. хостам варении севбиӣ кунем. ин севои биира мо харидем. сахтай, ам зурхрай, тиршакай, ҳеҷ кас намехӯрашон. гуфтам варенишон биёкунем. ай истодан меиста бефоида. ман хостам варенӣ кунам. намедонам хай чӣ хел меомад боша варени мо. тамошо кунен апои азиз, то ахира бибинем ку чӣ хел шиди варени мо. инҷа ман себора шуштам, лекин накленкошона накандам. реза мекунем тинак ҳаркум бисёрам неста, як 7 донае хай мешава истоданда варениш кунӣ бо бамаззатар мешава. мехӯранд кӯдако худмо. севи биир варениша ман беҳад нағз мебинам. дар инҷа номуш айва ҳамхел ба фикрам. номуш ҳамхелай лекин намедонам ин севои ки ҷо боша. чӣ хели севои худмон бамаззаи себои ҷавқа хел бамазза неста. намедонам ё ки ҷо боша. напурсидема. ҳач хел десен апои азиз намхел реза мекунем шона машава. баъд арала карданда шакар қатӣ ду чини маиш мегирам. я чини шакар, ду чини севбиӣ, я чини шакар. хай бо мебинем, тамошо кунен апо. бо мебинем давомша. накленкои ёрама накандам. баам накленко шуштам. хай бо ки реза кардем бояд риска чақашон ма мекунам. баъд арала мекунем ба шакар. ки дар инҷа кам ая хай 7 дона камтарак мешавад. чӣ хел денҷа ман уже реза кардам. пусту чизоша вускам дона понаша. неҷа апои азиз чақаш кардесам. ами як бор дига чақа мекунам. барои ман чақака гиш будам. хай бо хостам як бор дига чақа канам. инҷа ман ду чини калони бадай немайда ним чини намедонам хел ду чиниаи мегирам. ба ми чини бо як чини шакар мегирам. ду чини себ, як чини шакар. себои ма 5 чини шид. 5 чини шид. 3 чини шакар ма дохтам дами. 3 чини шакарай. баъд мебонем камтар места ба ми шакараш ов кишид. 1-2 соат ворис истод. шакар ов шид. баъд дар рӯи плита мебонемаш. хел места. ина инҷада уже шакар ов шид. ман рӯи плитада бондамаш. навол бондамаш. ҷӯш неста, даже наҷӯшидеса. на шакарай ми об шидааст. чӣ хели дидесен ҷа шакарай немиқдоран ами шакарай об шидай. ана ира мебонем дар рӯи плита. як чини оби дига ман мерезамаш. места медӯша. я 30 минут медӯша. як рез ҷа лимон кислота камтар медоземаш ки тит намекуна. севи биғчам тит намешава. хай бо барои чиш медозем хушрӯй. ҳамчиза мебонам хел места тит намеша.
шира намета. обо мерезем, я 30 минут медӯша ярес бо мегирем мебонем. Бо медӯшонем я 3 бор ё 4 бор медӯшонемаш. То сирх шуданша ман дигар шайшон наметам, хо тайёр шайшон метам. Нама хел мешава. Уже 3 бора дӯшидесай. Хақ шурӯъ медӯша, баъд дига хунак шава, баъд боз сахт чӣ мешава? Ғавси сахттар мешава ки ёзи ҷӯшаям хел маста. ин инҷа уже ма гирифтам, олиам инҷа хунак неста, ҷӯшай ширгарм. ҷӯши ҷӯшай не хунаки хунак. Ширгарма, олиам бояд беста. Ярес ма истода буд, хушрӯ ғавси хушрӯ шид. Бо ма дӯшондамаш, ҳамуда бо чӣ шид? Ба ғавса ки хушрӯ меша. Ҳозир инҷа ҷӯш нест, баъд махай банкада мегиримаш. Ҳамида банка меша, якта мешавад номалон. Лабай, чӣ гуфтӣ? Мам, я забыл.